салом бинандагони гиромӣ, мехостам мақолаи гар бо номи касби пуршараф пешкаши шумо намоям. касби пуршараф. аз илҳом ном ҷавони хатмкунанда суол кардам: кадом касбро интихоб намудаӣ? ӯ ба ман ҷавоб дод: омӯзгориро. Гуфтам: чаро? гуфт: бори аввал ки қадамҳои худро ба остонаи мактаб гузоштам, манро муаллими азизу меҳрубонам Шариф бо як меҳру муҳаббати самимона пешвоз гирифт. чӣ гуна нишастан, навиштан ва хонданро омӯзонид. ҳеҷ аз ёдам намеравад. ва аз ҳамон лаҳза меҳри омӯзгорӣ дар дили ман ҷой гирифт. устодам шахси бисёр ҳалиму меҳрубон аст. ӯ ба толибилмон мисли фарзанди худ муносибат мекунад. аз гуфтораш кас дилгир намешавад. ба илҳом барои ин касби интихоб кардааш муваффақият таманно намудам ва барои худ идома додам. дар ҳақиқат касби омӯзгорӣ касби пуршараф аст. пешрафти миллату давлат аз тарбияи хуби омӯзгор вобаста аст. дар ҷомеаи мо омӯзгорони содиқу вафодор кам нестанд ва дар тарбияи насли наврас саҳмгузоранд. дар ҷомеаи мо вале мутаассифона омӯзгороне низ ёфт мешаванд, ки ин касби пурифтихорро хор намуда бемасъулиятӣ мекунанд. махсусан дар баъзе аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияҳо фанҳои касбу ҳунар, мусиқӣ, русӣ, англисӣ ва информатика дар сатҳи паст қарор дорад. дар паёми навбати худ пешвои муаззами миллат соли 2019 соли 2021ро соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намуданд. ба тоҷикистони биҳиштосои мо меҳмонони хориҷӣ бисёр ташриф менамоянд. баҳри муаррифии ҷойҳои тарихӣ ва анъанаҳои миллии кишварамон мо имрӯзҳо ба тарҷумон ниёз дорем. чуноне ки сарвари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштаанд. сатҳи донишу маърифати мардум, хусусан наврасону ҷавононро баланд бардоштан, ҳисси ифтихори миллӣ наслҳоро бедор сохтан ва дар шароити мураккаби ҷаҳоншавӣ асолат ва арзишҳои миллиро ҳифз кардан, рисолати ҳар як зиёӣ ватандӯст ба шумор меравад. ба сатҳи меъёрҳои байналмилалӣ расонидани соҳаҳои илму маориф, тарбия кардани насли ояндасоз ва кадрҳои замонаи нав вазифаи имониву виҷдонии ҳар яки мо мебошад. тавре ки таърихи башарият нишон медиҳад, танҳо давлат ва халқҳои умрии нисбатан дарозтар диданд, ки онҳо аз имкониятҳои дар ихтиёр доштаашон пурра ва дурусту оқилона истифода карда, наслҳои нави донишманду эҷодкор, худшиносу худогоҳ, ба шароити нави таърихӣ тобовар ва содиқ ба ормону ҳадафҳои милливу давлатиро тарбия карданд. ҳар яки мо алалхусус омӯзгорон суханони сарвари давлатро сармашқи кори худ намуда, баҳри тарбияи насли наврас ва бедор кардани ҳисси ватандориву хештаншиносии онҳо бояд саҳмгузор бошем. саломату сарбаланд бошед. бо шумо буд Назримат Ҳаётов.